соли 2020-ро соли рафтану шикастҳо гӯем хато намекунем, чунки ин сол азизони зиёдеро аз мо рабуд. дар миёни ин рафтагон нафароне ҳам буданд ки кулли миллати тоҷик онҳоро мешинохт. албатта марг барои мо инсонҳо як ҳақиқатест ва касе наметавонад аз он гурезад, аммо баъзе вақтҳо ин ҳақиқат хеле ҳам бисёртар рӯй медиҳад. дар ин барнома мо тасмим гирифтем ки аз он рафтагони маъруф каме ҳам бошад ёдоварӣ кунем. файзи сулаймон, бобои файз, овозхони таронаҳои ҳазаломезу мардумӣ. номи бобои файз пас аз садо додани таронааш таҳти унвони очата бугу вирди забонҳо гашт. ӯ ин таронаро дар ҷашни наврӯзии соли 2013 дар ҳузури президенти кишвар эмомалӣ раҳмон сароида буд ва ҳамин тавр бо овозхониҳояш тамоми кишварро мафтун карда буд. бобои файз субҳи 25 май дар синни 82-солагӣ даргузашт. ӯро дар себистони ноҳияи Данғара ба хок супурданд. баҳром ғафурӣ, овозхон ва ҳунарпешаи тоҷик, суруди аввалинаш «Парешон шуди Айдилро» ҳангоми донишҷӯияш сароидааст. баҳром соли 1997 миёни мардум шӯҳрат пайдо кард. албомҳои ӯ «Милоди орзу», «Ошиқи рӯят» ва «Муҳоҷирбача» маҳбубияти хос доранд. баҳром ғафурӣ бар асари як тасодуфи даҳшатнок 7 августи соли 2020 дар синни 44-солагӣ аз олам даргузашт. баҳриддин камолиддинов, забоншиноси маъруфи тоҷик, доктори илмҳои филологӣ, профессор, арбоби шоистаи илм ва техникаи Тоҷикистон, корманди шоистаи Тоҷикистон ва аълочии маориф буд. профессор Камолиддинов яке аз муаллифон ва муҳаррирони грамматикаи забони ҳозираи тоҷик ба ҳисоб мерафт. баҳриддин Камолиддинов пас аз як рӯзи вафоти духтараш дар синни 85-солагӣ аз олам даргузашт. амонулло қодиров, ҳодӣ, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, дар беш аз 60 спектакли театр аз қабили «Дон Жуан», «Умри ҷовид», «Латифаҳои деҳот», «Якпула савдо, садпула ғавғо», «Робияи балхӣ», «Табиби зуракӣ» нақш офаридааст. инчунин дар филмҳои тоҷикии «Субҳи ганг», «Достони сиёвуш», «Ҳафт арӯси дуздидашуда», «Аз по дар моҳтобшаб», «Хоби хирси сафед», «Ормон» ва ғайраҳо нақш офаридааст. дар ҳаҷвнигорӣ ва образҳои лирикию фоҷиавиро бо маҳорати баланд иҷро мекунад. амонулло қодиров, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 28 июни соли 2020 дар шаҳри Душанбе дар синни 75-солагӣ аз олам даргузашт. мунира ҳакимова, натоқи маъруфи телевизиони Тоҷикистон, қаблан директори Кохи Ҷомӣ ва роҳбари идораи тиҷорат ва рекламаи шабакаи телевизиони Тоҷикистон ва дар чандин вазифаҳои дигар кор кардааст. вай аз натоқони шинохтаи кишвар буд ва қариб тамоми барномаҳои бузурги фарҳангӣ бо ҳузури ӯ доир мегашт. ин шахсияти шинохта ҳамчунин дар соҳаи дубляж ва кино низ фаъолият кардааст. мунира ҳакимова 23 майи соли 2020 дар синни 63-солагӣ аз бемории илтиҳоби шуш даргузашт.
قندو اصلی بابا شعر و غزلی بابا بدانه و کوگی مست زیبی بغلی بابا جمشید اسماعیلوف هنرپیشه خلقی تاجیکستان فعالیت کاریش را ابتدا در کمیته جوانان شهر دوشنبه به حیث کارگزار سالهای 78 تا 82 آغاز نموده است. سپس همچون دیرکتوری گنرالی اتحادیه ایجادی و کنسرتی وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان از سال 2003 تا 2020 خدمت نموده است. جمشید اسماعیلوف مؤلف صدها سرود و ترانه بوده. سرودهای او به مانند از زیر چادرت، ای مادر من، فکه پامیر، قند و عسل بابا حالا هم محبوبیت همگانی دارند. جمشید اسماعیلوف 16 اوگوست سال 2020 در شهر دوشنبه از بیماری قند از عالم درگذشت. جسد او را در آرامگاه لوچاب شهر دوشنبه به خاک سپردند. گلنظر کلدی شاعر خلقی تاجیکستان، روزنامه‌نگار، مؤلف متن سرود ملی، اولین مجموعه شعری گلنظر رسمی سربازی سال 1969 به تب رسیده است. با خدمت‌های شایسته‌اش با نشان‌های دوستی اسماعیل سامانی درخت دوستی و جایزه ادبی سازمان بین المللی سودا برای انکشاف ذهنیت مکافانیده شده است. از سال 1969 عضو اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان و از سال 1973 عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان است. شاعر محبوب 13 اوگوست در بیمارستان جان داده است. تماشاچیان عزیز، همراهی شما باعث افتخار ماست. خواهشمندیم در کانال ابونه شوید. خیر تا ویدیوهای دیگر.